ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, чун ҳамешагӣ ман дар бораи муаллимаи англисӣ ва русӣ барои шумо тавсия медиҳам. бениҳоят муаллимаи хубай барои фарзандо як ҷаҳонбинишон васеъ мешавад. тамоми ҷаҳон да ҳозир забони англисӣ дар кора. кадоме ки бо мехост ки забони русӣ мегуфтанд муаллима ёбед, инами ҳар душа ҳами муаллима дарс медиҳад. ҳозир дар вақти таътил метонен ки фарзандора монен ёд гира, хоҳи худтон ёд бигирен, лекин фарзандои мо ҳозир зеҳношон теза метонанд ки тезтар аз худ кунанд. дар ин 3 моҳи ҳами таътил аз худ мекунанд курс. агар 6 моҳарам ки бошад, дар 3 моҳ метонанд ки аз худ кунанд бисёр чизоша. дар таътил намехоҳем ки ягон ҷо буромадан кӯдакон мисол дар гармӣ ягон ҷо дарс рафтан, через онлайн ина марҳамат барои шумо курс. муроҷиат кунен, забони русиро ёд гирен. бисёрии шогирдошон аз Россия буданд, барои садида муроҷиат кардан, мактабда муроҷиат кардан, бозорда муомила мекунӣ ку гап мезани, аптека дору хариданда ёд гирифтан забони русиро аллакай. шуморо метонем бисёриҳо забони англисиам мегуфтанд забони русӣ боша. ина забони русиам ёфтам то муаллимаи бо таҷрибаи беҳтаринанд. муроҷиат кунен, духтаромоне фарзандотона бихонанд. дар иҷа духтаро мо рафтестем тарафи ноҳияи вахш тӯй рафтестем. камтар навор кардам, айра ҳамон вақт боронӣ буд. и хела пешай ман вақт надоштам ки видеоҳома монтаж кунам. ҳар рӯз монтаж мекунам, мегум бовар кунед қатъиями кӯдаки майда камтар қин шудагиай. инамиҷа ҳавора бинен чӣ хел хушрӯ баъди борон буд. ҳозир ҳам хел гарм кардагиай, тобистон аку иҷада моҳи май буд, 25 май буд. ҳам борон буд, ҳам ҳаво кушод, ҳам хел хушрӯ, ҳаво беҳад тоза буд. ҳамаи ҷора бинен сабзай. ҷара дарафтеистам камтар бош мода навор кардам. кӯдак да даст май бо да апаш метиям наместа мефураш кардам пеш да бигириша. баъд успокоит меша, дасти худам да куда хоб мерава. қафода метиемша дилиш танг мешава. раҳмати калон дӯстони азизи ман, барои пурсидан, барои суроғ мекунен, да комментариҳо менависен, да личка менависен. азо раҳмати калон, ҳаматона дӯст медорам. дӯстони азизи ман, барои шумо боз эклера рецептша хостам сиёмка кунам. идаф зиёдтарак рецептай, удаф 1 стакания нишон додам. идаф 2 стакан обай, 1,5 стакан зиёдтар ордай, маргариншам 200 граммай, удаф як порса нишон дода будам, идаф 2 порсай. баъд иҷада ман ҳозир 6 дона тухм гирифтам, бо 1 таи дига илова мекунем, ҳамагӣ 7 дона мешава. аввал 6 тара илова кардам, дидим ки камтар ҳолиам хамириш сахтарай, бо ҳамроҳ кардам. иҷада камтар намак, шакарам ҳамроҳ мекунам. ним қошиқча намак, 1 қошиқи калон шакарай, баъд маргарин, обда оби ма ҳамин стакани 300 миллиграмм буда ба грамм кардам дар болои тарозу. 2 тамхали пур гирифтам, 600 миллиграмм мешава. 1,5 стакан камтарак бо зиёдтарак, ҳами ним стакани дигарам зиёд бугвем да. 1 та пур, 1 та айним зиёдтар ордай. ҳамхел вақте ки орда об ки меҷӯшанд, ҳамхел тез мекобен ки анами хамироша бинен об шава. бо иҷада ма кофтаистам, ҳамхел тез мекобем ки ордаш ҳал шава. ма вақти наворда оста нишон доистам, 1 дастгати сиёмка дорам. вақте ки телефона исм мемонам, тез мекобумша. ҳозир анами тухмам мехелай. ага мешава ба миксерам бизанен духтаро, лекин миксерда зур мебиёя. ма насӯза гуфта миксерам, ба даст мекунам. инами лопаткам сахт такай ба ҳам мекунам. хоҳем баъд вай бикунен, лопаткаҳои чӯби қатӣ кунен, ваям хушрӯ мешава. қошиқ қатӣ ҳам мешава. қошиқи неким сахт боша, хел қошиқҳои сус набоша ки пачақ мешава. анам хел мекобенша, беҳад аднарод немешава, яхел мешава хамираш. беҳад вай бамаза, хамирш бамаза мешава. баъд як саволи дига, бисёриҳо одамо ҳамира хаёл мекунанд ки разрихлитил дора. барои чӣ дам мекуна, беразрихлитил дам намекуна гуфтан. ҳамин савол бисёр мешудак. духтаро надора разрихлитил, на сода дора, на разрихлитил дора, надора, фақат камакак намак, шакар дора. хамиришда тамом. и заварное, вақте ки мо дар даруни оби гарми ҷӯшидестай орда ҳамроҳ мекунем, анаму вақт реаксия метиҳа, ҳамун ҳисоб хамири мо дам мекуна.
беҳад хушрӯ дам мекунад. Градуси баланди баъдан напазин. Духовкаи Одилда и камтар қиинтарай. Ами савол дали чӣ кам омадаги буд Одилда эклер. Сӯхтанаш мумкине паст бимонед. Ма пухтагиам, рости гап пухтагиам, пасттар мондагиам ки месӯзона. Так боло наздики бада месӯзона. Ман духовкаи хали калонда 150 градусда мондам. хушрӯ дарунош пухтак. Аввал 180 градус кардам, я 10 дақиқа истод. Баъд 150 градус дига дамодам то охиша хушрӯ пухтак. Аввал камтар я баланда пухтам ки камтар хушрӯ абём кна, абём ки додак, баъд пастш мекунед то сирх шуданша. Сирхак мешава, баъд бигиренша. Агар сафедак бигирен дам карда боша, баъди гирифтан ба абёмаш мефура, пуст мешава. Дар инҷа қаймоқи килоакия, 1 кило қаймоқа бо ҳамроҳи шакар, бо ҳамроҳи 450 грамм шакар ба миксер лат мезанем. хоҳен кушони молоко ҳамроҳ кунен, хоҳен варёнка ҳамроҳ кунен. Ман ҳамихел хича задам. Бояд гонче ҳамроҳ кунем, бо бамазатар меша духтаро. ҳамихел ба миксер лат задама, крем ҳамихел гул мондумша. Метонем ки дар даруни ҳамо боз эклеро ягон хел мева бумонен, клубникай, малинай мешава. Нами ҷаҳози крема мекунен, я чортаи мева партоен, ами малина ё клубника ё ягон мевае ки дошта бошен, олучара мешава, ба мазаш мекуна. Болош да ихтиёран, хоҳен сахарни пудра кунен, хоҳен шоколадни глазур кунен. Ман шоколадни глазурум ки тамом шудаги буд, баъд инами малинови джем доштам, аи кардам. Сахарни пудрара мешава кунен. Сахарни пудра вай шудаги буд, хеле шуд истифодаш набурда будам, сахт шудаги буд. Амисо бо аппарат кати айсар майда кадан дар кор буд, вақт набуд, накадам. Дар инҷа духтаро меренг верулет кардам як рӯзи дигараш. Ира бинен чӣ хел бамаззаи хушрӯй мешава ки касе ки намедона дар канали ма ҳастай, дароен тамошо кунед. Меренг верулет Мамалаев нависед. Ини ма мебурояд тамошо кунед. Рецепти беҳтаринай, рецепти нағзи баъд қати тайёр кардагим. Духтарои хушрӯи ма, ана инҷа ма распаковкара нишонтон будам. Хеле шуд бо рақома сёмка кадамо вақт намеша ки ҳамёра нишонтон будам. Ка майдачуда заказ карда будам. Нами хеле чизоем дар кори ба ниничама заказ кардам. Ами набор гирифтам. Беҳад хушрӯ буд. Иш нав омадак. Я бор нишон дода будам. Камтар вай рисункаш дига буд. Бои хелиша кардам, ҳархела кардам. Беҳад качестваш зури бадай немецкий ваяй материалаш немецкий дар Хитой истеҳсол кардагиян. Качестваш зури бад. И сумкачара барои коляска кардам. Телефон монак, бутулка монак кардам. Дамо сумкача мемонам. Иҷа да барои мороженое формочка гирифтам. Аллакай мороженое чанд бор тайёр мекунам, кӯдакон мехӯранд. Ба шир тайёр мекунам, бас компот тайёр кардам, шом ба маза. Аяқ ҳозир гарм шудам, кӯдако бисёр мороженое меган, барои ҳамон гирифтам, домашний ҳалолак худам мекунам. Ҳай бо мехарем, хали фрезер халиёрам худам нағз мебинам, мегирем. Лекин бо домашний ба какао чиз шир қати шакар қати мекунам, ба маза мешава. Дар инҷа шортик гирифтам, ниничам да Панама дута заказ карда будам, омадай. Ини хали комбинзони коротке гирифтам, шаки калонтаракш будай. Фурӯш шуда яму комбинзон размери майдаш тамом шудаги буд. Ман худам размери калонтарша кардам, гуфтам соли дига мепӯша. Я бор чен мекунам, гуфтам шава нашава соли дига. Ини курткачарам скидка қати арзон буда, як донаш монда будай магазинда харидам. Ирам соли дига мешаваша калонтарак будай. Худам медонистам размериш калонтар буд. Гуфтам ам чиз скидкаи пешт мебурои харидан мегири. Бароям кадомида ки мехоҳен духтарон намха скидкаора бубинена, харид кунен. Ҳама секретош қати курси пиндодора аз Хитой, маркетплейси Хитоя. муроҷиат кунен, номеро ман мемонам. Шумо дам ёд метиҳам харид кунен. Ҳамаи чиза корам, наушни заказ кардам. ҳамхе беспроводное нағзай. Кӯдаки майдадор да беҳад нағзай да гӯшод мемонӣ. Дига кӯдакам бедор намешава. Я видео тамошо кунам, мега ягончи овоз мебуроя паст боша, бо намефурата ҳамон телефон. Иҷа да инай борома ҳама шумо ҳозир распаковка мекунам, духтаро тамошо кунен. Не хали органайзер кардам, дутта кардам, ирам скидка қати харидам органайзера.
барои ами либосои кӯдако ҳам мегирӣ бо ҷо намешаванд. чизе ки нагирифтам хеле сумочка гирифтам, сумочка качестваш беҳад хушрӯ маъқулум шуд. Хеле умивалка аз фирмаи Ануа гирифтам, бренди корейский Ануа умивалкаи рӯтамешӯӣ ҳама хел баъд уходора мекунӣ, таҳти рӯра хушрӯй мекуна ки ҳай чанд намуд ами чизако барои уходи рӯ гирифтагиам. ҳам аз Хитой заказ кардам, ҳам аз я магазини ами Душанбеда ҳастай микситай ав фирма гирифтам. чанд намуда ҳай ба навбат кардан мегирам. нигоҳубини таҳти рӯй хеле формочкаҳо гирифтам аз Хитой, ё арзон меғалтанд, ё як ташадами кондитерский магазин 50 сомон аз Хитой мегирем, арзон меғалта. чанд таша гирифта будам пешаки усол як бисёр харида будам, бо имсол бои наёша гирифтам. қатъиями кӯдак вақт надорам, яким ҳавас мекунам, мефурам ки ҳама ами чизакора бикунам. практика хубайда бо ёд мегири, дастат рост мешава, натони агар ҳама чи ай кардан ай духтаро. баъд хеле нами органайзера гуфтам, ду таша скидка қатъи гирифтам. мешавадем яки скидка меғалта, ягон чи харид мекунем, ами органайзер нам хеле чизора. бароим кадом мехоҳа курси мара ёд гирифтан 100% ёд метим. як бор платид мекунен, курса мехарен, дигар места шумо да духтаро да телеграм мегзара курс, дар WhatsApp алоҳида ёд метиям, телеграм да барои группаи курсум да телеграмай бо роҳи осон ёд метиям. ягон мушкилӣ надора. ҳама намуди сину сола ёд додам, занакои калонсолам ёд додам. метонен шуморам ёд мегирен. фарзандошона ёд додам. баъзе подписчико худошон гуфтан фарзандомона ёдтиен, баъд ами хонада харид мекунанд. ёд додам фарзандошона. ина наушник ҳамаи кӯдаком да гирифтам, худам дам гирифтам. ҳамамон дорем ами наушник удобни, якай кӯдак бедор нашава гуфта ҳамамон дига наушник қатъи чӣ мекунем, гӯш мекунем ягончира. ина хеле хадунок гирифтам духтаро, фирмае ки кайляска гирифта будам бобдок. ай хадунокшам гарени бад зурай бақувватай мустаҳками ҳаст ки худ мехӯра. и снимат мешава, хел айҷаш сниматш мекунем. нехай осима нишон метиям, я даста намеша. ина сниматш кардам. ҳичи нами чизако шад иҷада шикофиёда медозениш тамом. осон акай, намхай сахт мекунеша. боиха сниматш мекуни. оянда да мисол калонам шуда стулчаша бозӣ мекуна. ина детский стулча. намхай чизи даркорӣ, чизи нағз. хаднокшам беҳад хушрӯ маъқулум шуд. бақувватай беҳад бақуввати хушрӯ истифода бурдестай. кӯдака мешинонам қариб 7 моаш дестай. ки бисёр намешинонам, барои ки ровна 7 моаша, баъд шинондана бисёртар сар мекунам. ҳозир ами 10-15 минут дар як рӯз мешинонам. баъд ана коври кадем, и коври гози қат кардагия мекушоиш, калон меша 2 метр ба 1,80. бо дурунаш дига хеле сумка дора, берунаш дига хеле сумка дора. ҳозир нишон метиям. и ранги хафакай кӯдак да нағзай ки болош да хеле ёд метиша чорғовак рафтана, болош да бозичош кати бозӣ мекуна. оянда да метона ки аму комнатаи кӯдако да мемониша, кӯдак да болои ҳамин бозӣ мекуна. беҳад хубай. калона кам кишид, кукла бозӣ мекуна, духтаракай мошинча бозӣ куна, бачако метонанд. и бо хеле алфавӣ дора, ҳарчи дора интереснее, кӯдака ёд мегира. набинед дырнакои ҳаму вайда ҳам цифро ҳастай, ҳам алфавити чӣ ҳастай, английский ёд мегира. беҳад чизи хуб маъқулум шуд. имиро ҳамаша Хитой худам заказ кардагим. кадом мехоҳад ки ҳам хел заказ куна, номерои мада муроҷиат кунед рӯи экран. дай номерои худмай духтаро, ман худам 100% ёдто метим, бо гарантияш, бе ягон мушкилӣ шумо ёд мегирем. любой намуд одама ёд додагиам. зеҳнат кундаам боша, метонам ёд дода. ёд мегирӣ, боварӣ айма ҳастай ки ҳаматон ёд мегиред. муроҷиат кунед, ёд метиям. шуморам барои худтон заказ мекунед, хоҳем бизнес мекунед. ина духтаро даруни ҳамун коврек бинен чӣ хел калони хушрӯвай. баъд рӯнаш хеле бо ҳам қача чен мекунем то 1 метр шуданаш қада.
баъд яъне хали детский разноцветный ва рисункоша бинед чили ярки хушрӯай цифро ҳастай ҳама чия ёд мегирай ҳами беҳа чизи хушрӯ вои хали ку миллион намуд рисунка дора кадомиш ки чизе ки шумода маъқул шуда ҳамуша мекунед нами чизи беҳтарина барои кӯдак заказ кардам. Ана ира духтаро мефурӯшам качелира качели электрония кадоме ки нав таваллуд мекунем беҳад хубай мемонеша меҷунбона чизи даркория ито яксолагира мешава ҳам калонаки хушрӯвай ма ки ҷоям тангай духтаро барои ҳамо фурӯхтистам агар ҷои кушод медоштам ҳеҷ вақт намефурӯхтам чизе ҳама даркори нағзай меиста ва хонам ки тангай ҷо ки надорам бисёр чиз бухаридестам барини хадунок чизо гирифтам ира мефурӯшам ки хай ира хела мисол хов рафта баъд электрониаз нишон метиҳам бинед ҷа кнопка дора нем барои як кумшай на стоста меҷумна не розеткада сахт кадагиамаш на бо ҳастае ки диюм ваяш обороташ меҷунбонаша диюм обороташ бо ҳастаи сахттараш сахттар меҷунбона хушрӯй ҳаст ки баъд гудак кайф када хов мерава як корта мекунӣ хеле хыдат мисол говра ҷумонич хеле гудаки майдада ғамат метия ида удобния нахе як бор дига меҷиқин стоп мешавад стоп кишида неста беҳа чизи хуба иҷа бо музика мезана бо иш музика мемонӣ музикара паста баланд мекунӣ ай дига хе музикао бо мегза и овози музикара паст мекуна бо баланд мекуна чи аскорш баланд мешада овозиш аскорси ҷумонданам се намуда боини хеле баё дора маҳкам мекунӣ ай болоша беҳа чизи хубай арзон метим кадоме ки мехара 200 сомонда метиям и 100% кор мекунад духтаро просто ма гуфтистам ки ҷо надорам барои ҳамо фурӯхтистам ҷои шудаш 200 сомонай мисол ма 250 300 сомона мегум ки ба бугум бо арзон мешава инами ҷои шудаш 200 сомонай касе мегира бурд мекуна чизи беҳтарина чизи ҳами кӯдаки майдада нағзае ки мемоне меҷунбона мерин як коракта мекунӣ бо музика мезана хоҳи музика мемонед